салом алейкум, дӯстони азиз. Барои склади сабурӣ ҳақиқата бояд бибуре бачаи Каромат Шарипов бояд гап занам. Барое ки бадавҷа хиштоха гаште склада қати мардам гап задай, номерои телефонша додай. Барои чи имрӯз шумо бачаи Каромат Шарипов хап ҳастӣ? Ти имрӯз номи падарта пар задеси. Худо раҳмат кунад. Ман медонам ки ба ду одам нохубиш расидагӣ аст. Худо раҳмат кунад. шумо бояд имрӯз бибураи ҳақиқата гап занед, ё ки аз сабурӣ тарсидӣ? Натарс. зури ту мераса ба сабурию ба дигаш. Бибуро ҳақиқата гап зан. Ту метавонӣ ҷазошон бидӣ. зури ту мераса. матра хушвак мешиносам ту ки ҳастӣ. хушвак. ё ки пулу додам. мо мардум намхи фикр кардестем ки пулу дод сабурӣ ту хаб кардӣ. Ман имрӯз гап задам қати блогерони қачон гап задан намеша, мо фақат мекунем мегӯям. Ман кардан наметонам. даже кормандони амният ҳақорат кардам. Ки тура кадом корманди амният зидди мо карда. Но хато мекунам. бачаи Каромат Шарипов хаб накун. номи падарта пар задеси. бо мегӯмад яке номус мекунӣ. имрӯз ман занг задам ба ном мухолифи точка, хандидам ки Сохофаю ту бояд бифаҳмӣ кораи моро анҷом додесан. мегӯм чӣ хел? мо мегӯям медонӣ сабурии виноватае? мо медонҷа чӣ гапае? моро 3-4 сол пеш занг мезадам. ба ном мухолифи тоҷик. бояд мега ном мегаи Сохофаю мардума зидди ҳикмат кардесан. мо ҳеҷ чӣ гуфтан наметонем. маълума ба ном мухолифи тоҷик ҳеҷ вақт оромии миллата намехост, ин намехоҳад. бачаи Каромат Шарипов, ту бояд имрӯз дар Россия ҳастӣ, зурат мераса, ҳақиқата бояд бибуре гап занӣ. бояд. биёед гап занем имрӯз. бачаи Каромат Шарипов, бибуро. ту метавонӣ намеро точка мондан. агар гунаҳгор бошанд, якҷоя мешем, барота мебарем. ҷабрдида бисёр аст. номерои телефонша метавонам додам. галасавои бисёр оид мекунам. зури ту мераса. дар охири гапам гуфтанӣ ҳастам. ту метавонӣ сабуриро ҷазо бидӣ ва дига блогероро. хушвак медонӣ. зурат мераса бачаи Каромат Шарипов. зури ту мераса. курнамакӣ накар. садқаи хубиҳои мардуми муҳоҷир кунам шуморо. бо имрӯз шумо гапзан шудем. зинда бошед ҳамватанони азиз. бояд имрӯз бачаи Каромат Шарипов бояд бибурад гап занад. буромад худаш гап зад ки мара гуфтанд ки бира мотро боварид мекунем. бибуро ҳақиқата гап зан. чӣ ба намебура гап намезанад? бачаи Каромат Шарипов, мо мехоҳем ҳақиқата. ту буромадӣ аз номи мардуми муҳоҷир гап задӣ. бибуро ҳақиқата гап зан. агар турст набошӣ. но ба филм ту турст ҳастӣ. сабуритро тарсон. дӯстони азиз, 100 ҷон ташаккур.